дар доираи омодагӣ ба чемпионати ҷаҳон 2024 оид ба футзал, тими миллии футзали Тоҷикистон бозии санҷишии хешро бар муқобили яке аз тимҳои пурқуввати сайёра, 2 карат қаҳрамони ҷаҳон дар солҳои 2000 ва 2004 ва 7 карат қаҳрамони Аврупо дар солҳои 1996, 2001, 2005, 2007, 2010 ва 2016 тими миллии футзали Испания баргузор кард. Вохӯрии дастаҳо дар Кохи Олимпии шаҳри Душанбе доир гардида, бо ҳисоби 9-2 ба суди испаниҳо хотима ёфт. То миёнаҳои қисми аввал бозигарони мо дар баробари ин ҳарифи пурқуввати хеш бисёр олӣ бозӣ карданд. Шогирдони пайрав Воҳидов бо маҳорати воло ҳамлаҳои пайдарпай испаниҳоро бартараф мекарданд. Аммо дар дақиқаи 9-уми нерӯсанҷӣ пас аз зарбаи Меладо Анхел, бозигари мунтахаби Испания тӯб ба пои узви тими миллии футзали Тоҷикистон Умед Кузиев бархӯрд ва вориди дарвоза шуд. Бо ҳамин тартиб ҳисоби вохӯрӣ боз шуд ва автогол ба исми Умед сабт шуд. Дар дақиқаи 14-уми нерӯсанҷӣ Меладо Мигуэл Ангел, ки дар голи аввали дастааш саҳми бориз дошт, голи дуюми тимашро зад. Бо гузораи ҳамагии 4 дақиқа испаниҳо ҳисобро 3-0 карданд. муаллифи зарбаи нишонрас Гарсия Дел Пино Хесус гардид. Футзалбозони тоҷик низ дар қисми аввал метавонистанд натиҷаро тағйир диҳанд, аммо имкониятҳои голзаниро шогирдони пайрав Воҳидов натавонистанд бо самар истифода намоянд. қисми аввал бо ҳамин ҳисоби 0-3 ба суди испаниҳо пуштисар шуд. дар дақиқаи 24-уми қисми дуюми дидор Фернандо Адолф голи 4-уми мунтахаби Испанияро ба дарвозаи Фирӯз Бегмуродов ҷой намуд. Раул Камачо Хуан Хосе аз ҳайати мунтахаби Испания ғайриинтизор тӯбро вориди дарвозаи дастаи хеш намуд ва ҳисоби вохӯрӣ 1-4 гардид. Бо гузораи чанд сония миллипӯшони тоҷик ҳисобро 2-4 намуданд. Самандар Изомов аз паси Насратшоҳ Исмоилов истифода намуда ба задани гол муваффақ гардид. Пас аз голи Самандар, якачини Испания ба задани 5 голи дигар муваффақ омад. Раул Гомес ба задани 2 гол муваффақ гардида ба исми хеш дублро сабт кард. Веласко Сезар ва Антонио Перес муаллифи 1 голӣ гардиданд. голи 9-уми мунтахаби Испанияро Фернандо Адолф ба самар расонид. дар дидори мазкур барои Адолф ин голи дуюм ба ҳисоб мерафт. бо ҳамин ҳисоби калони 9-2 дидори мунтахабҳои Тоҷикистон ва Испания ба анҷом расид. бозии навбатии хешро тими миллии футзали Тоҷикистон санаи 8 август бо дастаи футзали Нидерланд баргузор мекунад. ин вохӯрӣ низ дар Кохи Олим доир гардида соати 20 оғоз мешавад. бозии ба ёдоварист ки чемпионати ҷаҳон аз 14 сентябр то 6 октябр дар 3 шаҳри ҷумҳурии Узбекистон, Тошканд, Андиҷон ва Бухоро баргузор мегардад. тими миллии футзали Тоҷикистон дар гурӯҳи И бо якачинҳои Португалия, Панама ва Марокко бозӣ мекунад. мунтахаби Испания бошад дар гурӯҳи Д бо тимҳои миллии футзали Қазоқистон, Зеландияи Нав ва Либия бозӣ мекунад.